тоҷикистон сарзамини мардуми соҳибмаърифату меҳмоннавоз буда, аз нигоҳи иқлим, боду ҳаво, манзараҳои табиат, кӯҳҳои осмонбӯс, пиряхҳои азим, обҳои шифобахш, кӯлҳо ва чашмаҳои оби мусаффо, ҳайвоноту наботот ва урфу анъанаҳои мардумӣ дар олам нотакрор ва макони беҳтарини сайру саёҳат мебошад. соҳаи сайёҳӣ дар тоҷикистон рӯз аз рӯз рушд карда, шумораи сайёҳон бештар мегардад. тавре дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон қайд гардид, дар 5 соли сипаришуда, яъне солҳои 2018-2023 барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ 4 лоиҳаи сармоягузории давлатӣ ба маблағи 330 миллион сомонӣ амалӣ гардида, илова бар ин ба субъектҳои соҳа аз ҷониби низоми бонкии кишвар зиёда аз 300 миллион сомонӣ қарзи имтиёзнок ҷудо карда шудааст. дар ин давра 1450 иншооти сайёҳӣ низ бунёд гардидааст. инчунин бо пешниҳоди ҳукумати мамлакат соли 2023 15 ёдгории таърихиву фарҳангии тоҷикон ба феҳристи фарҳанги ғайримоддии ЮНЕСКО ворид карда шуда, ин раванд имконият медиҳад ки теъдоди сайёҳони хориҷӣ дар кишвар зиёд гардад. ин аст ки соли 2023 шумораи сайёҳон дар кишвар ба 1 миллиону 200 ҳазор нафар расидааст. Город украшен очень красиво, впечатляет, много огоньков. Просто раньше мы этот город не видели, мы недавно приехали. Но так впечатляет, красиво. Саратов — это столица. зикр бояд кард ки барои фароҳам овардани шароити мусоид ба мутахассисони соҳаи сайёҳӣ, такмил додани малакаи корӣ ва васеъ намудани ҷаҳонбинии онҳо, роҳбарону масъулони як қатор ширкатҳои сайёҳӣ ва тарабхонаву меҳмонхонаҳо ва дигар субъектҳои соҳа ба хориҷи кишвар равон карда шуда, дар курсҳои омӯзишӣ иштирок намуда, таҷрибаи дигар давлатҳоро мавриди омӯзиш қарор медиҳанд. ин раванд барои беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ ба сайёҳони дохиливу хориҷӣ кӯмак мерасонад. бо мақсади боз ҳам тавсия бахшидани соҳаи сайёҳӣ, истифодаи самараноки имкониятҳои мавҷуда дар ин самт, инкишофи инфраструктураи сайёҳӣ, беҳтар кардани сифати хизматрасонӣ, густариши раванди танзими давлатӣ ва дастгирии сайёҳии дохиливу хориҷӣ, ҷалби ҳарчи бештари сармоя дар соҳаи мазкур ва омода кардани кадрҳои болоиқат дар кишвар, стратегияи рушди сайёҳии Тоҷикистон барои давраи то соли 2030 қабул гардидааст. стратегияи мазкур вазъи кунунии соҳаи сайёҳӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳадафҳои рушди соҳа то соли 2030, самтҳои стратегии рушди сайёҳӣ дар Тоҷикистон бо фарогирии шаклҳои сайёҳӣ, маркетинг ва тарғибот, иҷозатномадиҳӣ дар ин соҳа ва дигар самтҳоро дар бар мегирад. ҳамчунин ташкили фаъолияти маҳаллу растаҳо ва гӯшаҳои ҳунармандӣ дар тамоми қаламрави мамлакат, аз ҷумла дар ҳамаи мағозаву бозорҳо ба роҳ мондани фурӯши маҳсулоти истеҳсоли ватанӣ, хусусан маҳсулоту маснуоти ҳунарҳои мардумӣ таъсис дода шуда, ин раванд идома дода мешавад. Очень красивый город, очень крутое оформление, очень сильно все нас удивило. А также мы сняли TikTok на фоне новогоднего оформления города. тоҷикистон дар раддабандии кишварҳои рушдкунандаи соҳаи сайёҳӣ яке аз ҷойҳои намоёнро ишғол карда, барои сайругашти сайёҳон ҳамчун кишвари амну бехатар тавсия дода мешавад. амалисозии барномаву нақшаҳо, бунёди инфраструктураи сайёҳӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ шароит фароҳам меорад ки самти сайёҳӣ дар кишвар рушд кунад ва шумораи сайёҳони хориҷӣ бештар гардад.